Салом, нағзи, бахшиш дер монду. Ассалом. Дамқа вақте ки гап мезанем, ман шумо фақат ба либоси корӣ мебинам. Инқадар шумо даштим костюме зебидай. Зебидай? Ба амати калом. Гарчанде ки муддати хеле дароз аст мо гап мезанем, якум бор мешавад ки мо хӯроки шом меравем. Бале, Гулноза медони чӣ? Пеш авие ки хӯроки шом бирем, ман мехоҳам чиза барои ту бифаҳмам. Чия бояд мо дафаҳмонем? Ҳамин ишқе ки байни ман ва тай хиёл мекунам ки оқибати хуб надорад. барои чӣ гапора мегӯед лутфулло? Гулноза, як бор ҳаракати байни ман ва Хатабӣ, ту духтари бой, ман як бачаи оддӣ, як бачаи устор. Дугонаҳо табии дӯстдоштаҳошон чӣ хеле мошин доранд, ту ҷоҳо хӯроки шом мераванд. Ман ҳатто як дастаи гил натонистам барои ту биёрам. Ман дер мондум, ба таксӣ омада натонистам. оқибати хуб надорад ин кор мафъул. лутфулло, на пул, на молу сарват ҷои хушбахтия гирифта наметавонад. барои ҳамин ин фикрҳои ҳасту мемонему, биёем давоми суҳбата дар хӯроки шом. рафт. Майли, шикар аст, рафтам. биё такси ман кунем. бишӣ мерем. Таксӣ дар кор нест, бишӣ мерем. ин мошини кияд? Мошини ман охи. ай шумо кай гирифтед? Нав харидам, чӣ хела? чӣ ба мада нагуфтед? бишӣ мерем. шамшод сӯзӣ, бишӣ я бача бишӣ. ҳаматенҷа коро хуба, чӣ ҳол дорӣ? е бачаи мошини кияй? Ман фикр кардам ту пиёда меоӣ. мошини хидмаи нав харидамаш, чӣ хелай? зур бахдо. ман мошин харидам, оли арӯзшавандан хабар надорам, мехоҳам киям хушхабара ба ӯ расонам. Ту чӣ фикр дорӣ? е беҳтарин фикра не ки ҷураҷон ҳамин духтараи ҳозираро фаҳмида намешавад. лу чия ягон хелкат ҳамуро як санҷ. ҳамин бегаҳ хӯроки шом даъватш мекунам, аввал месанҷимаш ку чӣ мегӯяд, баъд мегӯшам. Мешавад? Ты дай огня, я тебя теряю, дай огня. Ну дай обнять, сердце заживает, дай обнять. Все шрамы тают, но ты же знаешь, все шрамы твои. Как делить, говори, целый мир на двоих. И поздней ночью станешь моим знойным ветром. Тебя так не хватает, напишу об этом. Родная, не горю, лишь потерпи до лета. Ты как мечта одета, как выстрел.